ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводирони канали мо. мувофиқи хоҳиши шумо ина бозори Корон омадем барои пакривалои болои қолин. Пакривалои болои қолин иҷода ҳастай чанд намудош ҳастай. шумо мисол ҳамаша бинед ё камтарак безеби шаби ки баланди бад кашол кардагиян, баланд кашол кардагиян барои ҳамо шумора яктаякта дар бораш гап мезана. ё размерои калон гуфтен ай чанд то чанда намиё? Ай 2 басе то 6 басе. Ай 2 басе то 6 басе болои қолин а? ё 3 соли гиҷо моли Эрон. Нархш чанда? Ай 260 сомон то 350 сомон. Ай 260 сомон, 260 сомонаш чанд ба чанда? 2 басе. 2 басеш а? 2 басеш 260? 260 то 350. 350 3 ба 6 а? 2 басе. 2 басе. 4 басе, 5 басе, 6 басе. Ана 6 басеш чанд сума? 6 басеш. Ай равтои симроша 750. 750 ҳа? Ин хайга 6 басеш. Ай 500 то 550. 550. Айна чихеле ки бародар гап задан иёш эрони ана? А дигаш ҳамаш эронай? Ҳамай бормон эрон. ҳамай боршон эронай. Мисол метоне ки ай пеш омада и дукон дар бозори Корвон 8 дарвоза тарафи Пажарка рақами магазини чандай? 132 магазин ай. 132 магазин меоен амиҷада и одам чи ам дора клионкаи болои столам дора. Ҳама чиза дора баъд нархи оптови ай. این مغازین آپتویای مثل قطعش مسئولیت نکن این اینجا پاکریوالو همه نام مارکش هسته همه مارکش خیتایش نیست یا شما دا خیتای نام میزنه فقط ایران میزنه ایران خیش بدین که مالش کچستواش به حد زوره این مرحمه ببینید بالا قولین دامه پرتای انایی بعد ششتانش هم وسونه امیر انمی مارکه را 6 بسه چنده؟ ایش 5 بسه 5 بسه 6 بسه چنده انمی را؟ یو 6 بسه میبیل مترش چند بس چند سوم سومش گابزا 500 سوم 500 سوم اپتوش خیلی دونا ممکن 550 باشه نه کسی که اومدنیه یا بار دیگه تکرار میکنم دکانش بازار کورون 8 دروازه رقمش چنده 132 магазин. Номер чия? Номер хати бишнасам. Бобой Ҳошим мегӯянд. Ҳошим Гадоев. Боқи сарбаланд обод бошед. Видеоҳои ояндаи моро тамошо кунед. Худоҳофиз. хонумон ва хоҳарони азиз, касоне ки хонанишин ва ё ки донишҷӯ ҳастанду мехоҳанд ҷайби ва ё ҳамёнашон пур аз пул бошаду муҳтоҷи касе набошанд, пас ман ба шумо кор пешниҳод мекунам. Кор дар ширкати Фебрилик. Кор хеле осон ва қулай аст. Обучения ва регистратсия бошад ройгон, яъне ба қайдгириву омӯзиш барои шумо бепул аст ва маош бошад аз чолокии худи шумо вобаста аст. Шумо метавонед дар як моҳ аз 70 сомон то 7000 сомон маош бигиред. рақаме ки рӯи экран гузошта шудааст, шумо метавонед занг бизанед ва ё ба ватсапашон муроҷиат намоед. ба шумо барор муваффақият ва баракатро таманно мекунам. ҷайби пур, чеҳраи зебо бо Фебрилик.